ва дӯстони гиромӣ дар баробари рақобати мазкур ҳамчунин ду бозии дигар ҳам сурат гирифтанд дар як вақту соат. Дидори дигар ин бо иштироки дастаҳои Бенфика ва Барселона буд. охирин бозие ки байни ин ду даста сурат гирифт дар Эстадио да Луш моҳи январ хело ҷолиб ва хотирмон буд. 5-4 Барселона ғалаба кард ва Рафиня ҳамон голро дар дақиқаи 96 ба ҳамон дарвозае зада буд ки имшаб ҳам тӯбро равон кард. Аммо агар бевосита худи рафти бозиро ба эътибор бигирем, оғози рақобат дар дақиқаи аввал аллакай имконият барои дастаи Бенфика аст, дар дақиқаи 12 се шонс барои Барселона истифода намешавад. Сипас ҳолате ки Кубарси корти сурх мегирад ва интизор мерафт баръакс акнун Бенфика ташаббускор шаваду дар ҳуҷумҳо комёб гардад. мо мебинем на, онҳо дар хонаи худ дар баробари Барселона 1-0 дар чунин ҳолат дучори шикаст шуда истоданд. шумо хеле гуфтед ки ман гуфтам мегӯяд ки бартарият пурра бар дасти Барселона буд. ман ба ин чиз розӣ шуда наметавонистам. Бартарият дар дасти онҳо набуд. дар назар дорам ки натиҷаи умумӣ бар нафи дастаи Барселона шуд. устуворона дифоъ карда тавонистанд, вале маҷбур буданд дар ин ҳолат. Бубинед, ман фикр мекунам ки бохти пешинае ки дар марҳилаи умумӣ дошт Бенфика, он вақт бозии хубтар нишон дод. Он ҷо мо хетерики Павлидисро дидем, он ҷо мо қаҳрамонӣ мубориза то бо охирро дидем, вале дар ин ҷо бубинед зидди Барселонаи 10 нафара онҳо дар майдони худ ақаллан бояд ки бо ҳисоби минималӣ пирӯз мешуданд, валекин натавонистанд кореро кардан ва он қадар имкониятҳоам агар ки доштанд, яъне ки аз ҷиҳати барҳам додани ҳуҷум хатти дифои Барселона бисёр устуворона бо низом кор кард. ва ин ҷо чугуне ки ман пеш аз рақобатам гуфта будам аз Барселона бояд тарсидан дар кор, чунин даврам дурустам баромад. бубинед Барселона дар сурате ки агар ки 10 нафара чунин давр бозӣ кунад ва корти сурх гирифтани Кубарси ҳам таҷриба нарасидани чунин бозингар вақте ки бубинед кам таҷриба аст, бо мурури замон албатта таҷриба бештар мешаваду чунин хатоиҳо камтар мешаванд. зеро бубинед мавқеи худро аз даст медиҳад, дигар илоҷе ҷуз қоида вайрон кардан намемонад. боз хушбахтона барои Барселона аст ки дар дохили ҷаримагоҳ қоида вайрон нашуд, агар не боз як зарбаи дигари пеналти ҳам бориди дарвозаи 6 зада мешуд ва мумкин ҳисоб дигаргун мешуд. инро метавонед гуфта қоида вайронкунӣ нақшавӣ? не, ин ҷо дигар қоида вайронкунӣ маҷбурӣ аст, дигар илоҷи нест. ин ҷо агар қоида вайрон накунӣ, як ба як бозигар мебарояд, имконияти 100% голзанӣ ба миён меояд. хуб, ҳамин ҷо як савол. Барселона ки иқтидори аз ҳама зиёд дорад дар хатти ҳамла дар тамоми Аврупо, зиёдтар аз ҳама гол задааст. оё бояд тарсад аз ин ки ҳариф ба дарвозаи он як гол мезанад? беҳтар нест ки Барселона 11 нафара ман ҳаминро дар назар дорам. ин ҷо фикр мекунам ҳар дифоъгар дар ҳалоидагӣ дар мавқеи худ вақте ки мавқеи худ аз даст медиҳад қарори инфиродӣ қабул мекунад. ин ҷо тарсидани коллективии Барселона нест. ин ҷо ба назарам худи тарси Кубарси ба миён меояд. вақте ки аллакай гуноҳро эҳсос кард, мавқеро аз даст дод, ӯ барои ҷуброн кардани зарар медавад то ки ба таври қонунӣ тӯбро аз пои Павлидис бигирад, валекин мутаассифона қоидаро вайрон мекунад. ин ҷо умуман тарсе аз ҷониби Барселона вуҷуд надорад. онҳо дар бозии марҳилаи умумӣ ҳам пешсаф қафо монда буданд, бо ҳисоби 3 гол қафо монданд, валекин камбек карда тавонистанд ку ин чиз барои онҳо маъмули аст камбек кардан дар бозии асос, валекин бетаҷрибагии бозигарони ҷавон ба чунин ҳолат расонд ва дар мавсими қаблӣ ҳам чунин буд. бубинед вақте ки Араухо зидди Баркалия қоидаро вайрон кард ва корти сурх ба чӣ оварда расонид, яъне дастаи Барселона аз дӯмаи рақобатҳо берун шуд. ё ин ки ҳамин мавсим зидди Монако дар марҳилаи умумӣ он ҷо як корти сурх боиси бохти ин даста шуда буд. яъне дар назар дорам ин қадар иқтидор ва зарфият дорад Барселона, ҳоҷат нест ба гӯем риски бузург кардан. ин ҷо ба Имонбек як нав розӣ шуда мешавад. масалан мо метавонем ба бетаҷрибагии худи Пау Кубарси такя кунем. ин як. дуюм, ман ҳамон ҷо эҳсос мешавад аз чеҳра ҳамон нафар ки ӯ воқеан мехоҳад ҳамон хатои кардаи худро ҷуброн кунад, ислоҳ кунад. бале. ва он партофте ки ӯ кард, ӯ партоф вай воқеан нақша дошт ки тӯбро аз назди ӯ бигирад. вале партоф тариқи поғеҷ, вале партоф номуваффақона иҷро карда шуд. каме пояш баланд меравад. барои ин ки он ҷо ҷои хатои иҷборӣ кардан набуд. хеле таваккали бузург дошт. масалан дар хатти ҷаримагоҳ наздик буд, ӯ метавонист ки ба пеналти ро диҳад, вале ӯ тӯбро воқеан тавассути поғеҷ мехост ки тӯбро бигирад, вале муваффақ нашуд дар ин чиз.
вале худоро шукр бигӯяд ки ин берун аз хати ҷаримагоҳ ба миён омад. бале хуб ташаккур ва чун дар мавриди бозии ливерпул ва пари сен жермен болотар гуфтем аз ҳунарнамои волои дарвозабон ситоиш кардем дар ин рақобат ҳам айнан ҳамин чизро гуфтанам лозим войсех шесни 8 сейви бисёр муҳим анҷом дод ва дар бисёре аз мавридҳо дастаашро наҷот дод мисле ки мо дар бозии пари сен жермен зидди ливерпул дидем дар қисми якум 3 сейви муҳим аз сӯи дарвозабон ва дар қисми дуюм боз 2 сейви дигари муҳимтарин войсех шесни ҳам имшаб ҳунарнамои бисёр олӣ дошт ва имкониятҳои барселонаро нигоҳ дошт ҳамин буд ки баъдан худи футболбозони бенфика дар ҳолате ки голи барселона буд хато карданд пас ба рафиня рафт рафиня аз масофаи дур зарбаро иҷро кард дар дақиқаи 61 ва бо ҳамин мо шоҳиди голи ин футболбоз шудем. тағйиротҳои Ҳанси Флик ҳам дар ин ҷо ҳайронкунанда буд. Масалан бубинед ки ба ҷои Ламин Ямал Фермин Лопес Ферран Торрес агар хато накунам ба майдон баромад. Ферран Торресе ки бале Ферран Торресе ки ӯ бештар ивазкунандаи Роберт Левандовски дар маркази хатти ҳамла буд. вале ба ҷои Ламин Ямал даровард, вале дарҳол дид ки вазъият дигар аст, дарҳол ҷои ивазкунӣ шуд. Масалан Рафиня омад ба каноре ки дар он ҷо Ламин Ямал бозӣ мекард, Ферран Торрес рафт ба маркази майдон ва ин чиз натиҷа дод. Ферран Торрес аслан функсияи худро иҷро мекунад. ҳамлавари марказӣ барои ӯ роҳаттар дар марказ будан аст. Инҳо вобаста ба сурат аз канорҳо бозӣ мекунанд. ولیکن لامین یامال که یکی از بازیگران کلیدی دسته است نسبت او توجه بیشتر میشد و مربی هم وابسته به وضعیت میبیند وقتی که او از عهده اجرای کار نمیبراید او را عوض کردن در کار است تا وضعیت را تغییر دهیم. ولیکن اگر به جای بنفیکا یگان دسته قوی‌تری دیگر میشد به مثال پاریس در موسم قبلی از چنین امکانیت به خوبی استفاده میبرد و برای بارسلونا مهم است که در موردهای آینده چنین خطاگی‌ها در خط دفاع راه ندهند که در مرحله بعدی حریف‌ها هم جدی‌تر میشوند و ممکن بعد جبران کردن ضرر قیمت‌تر و باز هم مشکل‌تر شود. خیلی سبب‌های مثلا سوس ضعیف بازی کردن لامین یامال در صنایع اطلاعاتی ما که می‌دونیم و فکر می‌کنم تا یک ماه اکنون در بازی‌هایی که حتی بازی‌های مشکل هم دارد بارسلونا لامین یامال اون لامین یامال بودن نمی‌تواند. این حسابی دیت و حسابی مثلا همون رجای خوری میباشد. خب چیز دیگر این است که وقتی که اشتباه میکنند بازیگران حریف در نزدی در روزه خود اشتباه میکنند تو رو با همدسته دیگری خود رو میکنند اگر همون حالت رو در اینجا نشون دهند نگاه میکنند و از اون که پس او به همدسته او رسید واقعا همدسته او نزدیکتر بود حالت گل رو در نظر دارید. بله تو رو گرفتن همون بازیگر رافینیا فوتبالبازی بنفیکا اون رو نزدیک خیلی آنتونیو سیلوا اشتباه آنتونیو سیلوا رو در نظر دارید. اونجا آنتونیو سیلوا وقتی پاس میدید او همدسته او خیلی نزدیک بود برای توپ رو گرفتن ولی ببینید که از کیم کجا انا استعداد انفرادی بازیگر در یک بازی کلان چی نقش می‌بازد از مسافه خیلی دور از بازیگر حریف با صورت خود استفاده برده میآید و بدی کار در چی است برای بازیگران بنفیکا که آنها در مقابل رافینا قریب 3 نفر یک نفری که در کفا و 2 نفر دیگه در خط 3 نفر هستن ولی از پیش پای توپ رو گرفتن نمیتونن. اینجا هم گپ سر بی تجربگی دفاعگر جوان میرود. آنتونیو سیلوا خود 21 ساله است و اونقدر تجربه غنی ندارد و طبق عادی‌ترین قاعده فوتبالی نزد جریمه‌گاه باید پاس به طور دیگرانی راست به مرکز جریمه‌گاه روان کردن نشود و ما از بسیار اشتباه چنین به نظر میرسد از جانب بازیگران کسبی هم ولی نفران کسبی تر حمله‌وران خونسرد از این چیز به خوبی استفاده میبرند.